салом алайкум дӯстон бинандагон ва мухлисони доимии шабакаи мо. рӯзи ярак шумо ба хайр бошед бошад дӯстони азиз. Ва дар навори имрӯза фасад задестем. хостум пеше фасадзанӣ навор кунам, баъдан бо фасада задем будкем иншаалло навор мекунам. пешкаши ярак шумо мегардонам. ин тараф мешавад пеш хона бародаро. ҳозир грунтовкаша задагем. дар грунтовка колер добавит карги. мақсад як свети бежи қати лимони меояд. дар грунтовкаш ҳозир колер добавит кардем. колери бежи 4 дона, чтобы более-менее рангаша бо 1 слой шпател қати мезанем. баъда шпател компрессор қати 10 слои дига мезанем. майда дона, ката дона. ина компрессормон. худо хоҳад 2 слойга ба компрессор мезанем. ин объекти мо дар фархораи бародаро дар навбанои тор закаса қабул кардем. иншаалло ки бо пирра навор карда пешкаши шумо мегардонам. баъда тайёр шиданша дастгира фаромӯш намекунем. лайкора мемонем бародаро, дар канал обуна мешем ва ки ҷойда фасад ё ки косметикаи дарунаи хона боша нарх намон тоғри бигира бародаро, ремонт мерем ҳамаи территорияи Тоҷикистон. ина бародаро грунтовка задаки ба валик. ин валик қатия барои чанг-панг маруфтаги грунтовка задагай. ҷо клей кафела. ин клей кафел ҷои кафидаги ёдам омадгай. кафидаги страшнида. ҳай трезора ина клеёнка задем. ҳозир бари хонаро нишон метам. инами ҳама клей кафелай чиқири гуфти гапо кафедаги ҳамаи чиро ба клей кафел задаги. ана ин тараф ин бари хона мешавад. ин тараф пушти хона мешавад бародаро. ина пушти хона тарафаш бараш ина. ана ҳозир пеши хонаро нишон метам. ина пеши хона бародаро. ҳама вакруг фасад меояд. хона пасая 5 квадрат ин фасад. ин сатилои фасадмон овардагием беҳтарин качество қати. баъд черно гуфтанамон бародаро ки ҷои мо бирем материал айхидмонам дорем. материали даруна беруна фарқ надорад оид ба фасада ё ки даруни хонаи ремонт. ана договор мекунем нархамон тоғри бигира материалро хидмонам мебарем. качествоаша ҷавоб мегием. мақсад ба качествои баланд ремонт карда иншаалло пешкаши як шумо мегардонем. ина бародаро объекти навбатиро мо полни тамом кардем. ана кори мо тамом шудагай. фасад полни тайёр аст. свети 01 лимони қати фасади мо омагай. солбико гирди дар треза. ана бе паласа прасои чизе ки ҳастай ҳамон хонадор худаш вибр кардагай ба вибри хонадор. подсвети сурат қати омадагай. нигоҳ кунед чӣ хел ба зеб омадагай. баъд ганда ғавс омадагай. конкретна фасада ғавс задагием. барои хонадор худаш так расхоча нигоҳ нака ғавсш биза. фасада мо ғавс задагием. ана фасад танои битон ҳама битум омадагай. боло пони фасад омадагай. солбико ҳамин стили вибр кардагии худаш чизе ки сурат дабад амуд омадагай. ана боло апшика мешавад. хай кори мо фасад буд. фасадмона мо задем тамом кунем иншаалло. апшикаша ё мо мезанем ё дигар кас мезанад. иш пад вопросай. не бари хона. ин тарафи хона поёна полни битум задем, сиёҳ кардем барои шураво нам. мақсад чӣ хелай барои ҳамун намнокии шураш битум задем. сокол омадагӣ нестай. ин тарафшам ина агар новардон бизана битонош ҷазир намешавад, нам намешавад. барои каротки бад баровардагия деволаш фурӯш калтаи бадай мезад қадами девор қати об мерафт мега. ин шикатурдау битонда мерех нам буд мега. ҳаҷоҳаҷо сафедак шидаги буданд. ҳай тоза кардем ҳамаро тоғри кардем мо. ҳами нами гирдии мақсад як сезоне ҳамун замистони тирамо ҳам хел мешавад. ини борону барфта битум задем. битум хубай беҳтаринай. ова намеқапа мепартоя ҳама тоза мемона. пишти хона ина пиштиш полни тайёр. баъд чи гуфтанамон бародаро ки ҳамиҷа материал айхидмон овардагӣ задагием. 5 сол гарантӣ додагием. барои материалаш 5 сол гарантӣ додагием. ина фасад 01 колери свети 01 фасадмон. кодаш кирпичош 03. ин пешти хона иш мешавад бари хона. ина бародаро ҳама 100% ина тайёрай. чӣ гуфтан ин бачаҳоча дастгира фаромӯш намекунем. лайкора мемонем. дар канал обуна мешем. ва касоне ҳама ремонто карданиян метавонед дар васаи мо муроҷиат кунед. нашуд нарх суҳбат мекунем ва ки ҷойда нархҳоон тоғри бигира бародаро ремонтам мерем. баъд завис ҳар клиента завис аз шароити худаш мекунад.
нархумон ҳар хеле бародаро материал ай хидмон ҳам аст материал ай хонадор ҳам мешавад бо варианти ҳаст ки хонадор списка мекунем материал хидмон дастсафка мекунем миёрем бе пул материал ёриш дастсафка ҳисоби мо мешавад агар материал ай мо бихара мақсад материал метавона варианти ҳаст ки худш бихара мо кор кунем ҳаққи кормона бигирем ҳаққи материалш отдельно магазинда сумша меспора агар ки бо варианти ҳаст ки материал ай хидмон мешавад хидмон мақсад ҳамаи материал ай хидмон мием кора сар мекунем ана иҷа 105 квадрат биромадагиай 85 сони квадраташ материал ҳамаш ай хидмон задагием нами чизе ки дидесен материалш ай хидмон 5 сол гаранти додагием лак хай лакой ҳама оригинал задаги тен задаги чизе ки вибр кад амуч задагием бо мешава паласадор бе паласа зависай вибри шумо мешава ай клиентҳо мешава дар ватсап хай муроҷиат ки нашуд нарх навон суҳбат мекунем ва ки ҷойда нархон туғри бира ремонтен бародаро ҳама каса дастгир фармо мушна мекунем лайкора мемонем дар канал обуна мешавем ва видеоро дар ватсап имо поделиться мекунем ва фикротонро метавонем бачаҳои оча дар комментария бинависонем ва худованд ҳар як шуморо нигаҳбон бошад то навораи ояндаи моро бародаро.